орзуи аксар футболбозон ин беҳтарин бозингар шудану таъмини оила ва ифтихори онҳо шудан аст. мутаассифона на ҳама футболбозон ин корро мекунанд ва аксарашон умуман парвои оиларо надоранд. дӯстон, имрӯз дар премер-лигаи Англия дастаи Арсенал бо Ньюкасл вохӯрӣ анҷом медиҳад. ду дастае ки бисёр ҳам бозии зебо нишон дода истодаанд. ин дафъа кадомашон муваффақ мешуда бошанд? тамошои ин ва дигар рақобатҳои ҷолиби футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди таҷфут. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. якум, Вирҷил ван Дейк. ногуфта намонад, шумо аҳамият додед ки ин футболбоз насаби худро дар пушташ наменависад. оилаи худро нахостани Ван Дейк аз ҳамин ҷо шурӯъ мешавад. сабабаш дар чӣ бошад? яке аз амакҳояш гуфтааст ки сабаби танҳо номашро гузоштани Вирҷил ин муноқишаи оилавии ӯ аст, бахусус бо падараш Рон Ван Дейк. ба гуфтаи ӯ, вақте ки Вирҷил ва дигар кӯдакони оила хурд буданд, падарашон онҳоро танҳо гузошта тарк кардааст. ҳимоятгари Ливерпул он кори падарашро набахшид ва иҷоза надод то номи ӯро дар вақти бозӣ дар пушташ нависанд. дуюм, Деле Алли. бале, Деле Алли ҳам дар пушташ насабашро наменависад ва сабабаш сардии муносибат бо оилааш мебошад. падари Алли аз Нигерия ва модараш аз Англия буд. кӯдакии ӯ пурталотум гузашт ва Алли дар ин волидайни худро гунаҳгор мекунад. Деле дар Англия таваллуд шуд ва баъд аз як ҳафта падараш ба Амрико сафар кард. аз он вақт модараш танҳо ӯро ба воя расонид, вале мушкилӣ дар он буд ки модараш шаробнӯширо дӯст медошт. вақте ӯ 9 сола шуд, ба Нигерия рафта бо падараш зиндагӣ мекард. баъди 2 сол бошад ба Англия баргашт ва дар назди модараш монд. ана дар 13 солагӣ ӯ тамоман аз оилааш ҷудо шуд. ба пуррагӣ аз оилаи худ ҷудо шуда дар хонаи яке аз ҳамдастаҳояш зиндагӣ мекард. то ҳол ӯ ҳамон зану марди бегонаро падару модари худ меҳисобанд, ҳарчанд ба расмият ин гуна нест. соли 2016 баъди ба Тоттенхем рафтан ӯ дигар калимаи Аллиро истифода набурд, зеро ягон алоқамандӣ бо оилааш дигар намедид. сеюм, Мемфис Депай. бале, ҳамлагари Барселона бо ин ном расман бозӣ мекунад, вале тибқи гуфтаҳояш аз хурди падараш ба онҳо ранҷу азоб медод ва ӯ намехоҳад номи ӯро дар паспорташ дошта бошад. аҷибаш ҳамин ки чанд сол пеш падараш Денис Депай пайдо шуд ва ҳама айбҳоро рад кардааст. ӯ иқрор шудааст ки бо модари Депай чанд сол қабл ҷудо шудаанд, вале нигоҳубинро идома медод. ҳатто аввалин тӯпи футболиро ба Депай ӯ харида будааст. барояш дардманд шуд вақте писараш баъди муваффақиятҳо ӯро айбдор карда истодааст. мо то ҳол ҳақиқатро ба пуррагӣ намедонем, вале ҳаминаш маълум аст ки соли 2012 Мемфис ба қароре омада буд ки дигар насабашро дар либосаш ҷой накунад. ҳатто қайд карда буд ки маро Депай нагӯяд, ман Мемфис ҳастам. чорум, Марио Балотелли. Балотелли на танҳо насаби худро, балки номашро ҳам ба пуррагӣ иваз кард. ин ҳамлагар номи Марио Баруа дошт ки оилааш аз Гана ба Италия кӯч баста буданд. аз хурди Марио бемориҳои ҷиддӣ дошт ва волидайнаш аз уҳдаи нигоҳубин намебаромаданд. ӯ баъдан ба оилаи Силва ва Франческо Балотелли супорида шуд. сараввал шартнома ҳамин хел буд ки охирҳои ҳафта ӯ бояд ба назди оилаи худаш равад, вале баъдан Марио дигар ба назди падару модараш нарафта, ба пуррагӣ дар оилаи Балотелли боқӣ монд ва номи онҳоро ҳам дар либосаш истифода мебарад. ӯ қонунии фарзанди оилаи наваш набуд ва соли 2008 дар синни 18 солагӣ шаҳрвандии Италияро гирифт. дар Евро 2012 ӯ муқобили Олмон 2 гол зада Италияро ба финал баровард. ҳар дуи голҳоро ӯ ба модари дуюмаш Силвия тӯҳфа кард. ӯ тамоман оиди падару модари аслиаш ҳарф намезанад ва он қисми ҳаёташро ба ёд намеорад. панҷум, Эйнсли Мейтленд-Найлс. дар бораи Найлс ҳаминро медонем ки ӯ бо модараш Ҷулс ва бародараш Корди зиндагӣ мекард, вале бо сабабе ӯ модари худро начандон дӯст медорад. чанд сол пеш Ҷулс оиди писари миллионери худ ҳарф зада гуфт ки ӯро дастгирӣ намекунад. модараш дар шароити бад зиндагӣ мекунад ва шабҳоро бо сардӣ рӯз мекунад. муносибати оилавии онҳо вақти 20сола шудани Эйнсли бад шудааст. дар ҷавонӣ бошад ӯ мегуфт ки либоси дебютии худро ба модарам тӯҳфа мекунам. баъдан модараш тоқат накарда ба назди варзишгоҳи Арсенал омада эътироз ба фарзандаш карда буд ки барои ин кораш ӯро дастгир ҳам карданд.
барои ором кардани модараш Энсли ӯро ба Австралия барои муддате равон кард. Баъди омадани Ҷулс, писараш дигар ба онҳо аҳамият намедод ва кӯмакет ба хона намекард. Дигар ҳеҷ кадоме аз онҳо оиди ин масъала суҳбат накарданд ва охири корашон номаълум боқӣ монд. шашум, Лукас ва Тео Эрнандес. Лукас ва Тео, ки дар дастаҳои Бавария ва Милан бозӣ мекунанд, бо падари худ муносибати хубе надоранд. Падарашон Жуао Франсуа ҳамчун ҳимоятгари Атлетико Мадрид номдор буд. Ногаҳон Жуао писарони худро баъди ҷудошавӣ аз ҳамсараш нигоҳубин карданро бас кард. Чанд сол пеш оиди падарашон ки пурсиданд, Лукас ва Тео чунин гуфта буданд: ӯ моро дӯст намедошт ва тарк кард. Вақте меҳр надошта бошӣ, тарк карда рави хубаш. ҳоло ман 23 солаам. Вақте падарам рафт, ман 5 ё 6 сол доштам. Тақрибан 16 ё 17 сол шуд ки ягон хабар аз ӯ надорем. Намедонем куҷо асту чӣ кор мекунад, ё уман зинда ё мурдааст. Ман оилаи худро дорам ва ӯ дигар пайдо нашуд, ё шояд ҳамроҳ шуданро намехоҳад. ҳафтум, Эммануэл Адебайо. Агар гап сари оила равад, касе ҳикояи бадтар аз ҳамлагари Арсенал ва Манчестер Сити Эммануэл Адебайо надорад. Ситораи Того оиди мушкилоти оилавиаш борҳо садо баланд карда буд. Ӯ қайд карда буд ки хешу табораш чандин маротиба пулҳои зиёд аз ӯ мехостанд. Ҳатто хоҳараш хонаи туфакардаашро бе пурсишаш фурӯхтааст. Бародараш Питер бошад, ба Реал Мадрид соли 2011 нома навишта гуфтааст ки баъди иҷора ӯро харидорӣ накунанд. Дар оилааш ба зинда буданаш нигоҳ накарда молу мулкашро байни худ тақсим кардаанд ки модараш низ даст доштааст. Ин сабаб шуд ки Адебайо дигар ба онҳо ҳамроҳ нашавад. Кадоме аз ин футболбозон ҳаққанд ва кӣ гунаҳгор мебошад? Фикри худро дар комментария нависед ва пайгири мо бимонед.